гӯшвори тоҷикиву чойнику пиёла, армуғонҳои милливу ҷомаҳои бо шеваи замонавӣ сохташуда дар ин фурӯшгоҳ гузошта шуданд. соҳиби чунин нуқтаи фурӯш Фирӯз Неъматзода аст. То есть мы раньше занимались только продажей картины, а потом у меня появилась мысль, чтобы идея открыть магазин маленький, не только картины продавать, но и продавать сувенирные изделия, то есть для туристов, для наших местных. яке аз фурӯшгоҳҳо, ки дар меҳмонхонаи ҳаят буд, баста шуд ва ҳамкорӣ бо баъзе ҳунармандон низ қатъ шуд. коронавирус ба кори онҳо таъсири манфӣ гузошт ва ҳаҷми фурӯш дар дукони Нур Арт 80% кам шуд. аксаран аз ин дуконҳо сайёҳони хориҷӣ тӯҳфа мехариданд ва бо баста шудани марзҳо корашон мушкилтар шуд. аммо дар чунин шароит ҳам Фирӯз корашро идома медиҳад. ӯ тавонист фурӯшро дар Инстаграм ба роҳ монад. В месяц 2-3 посылки отправляем в Европу, там, в Америку, в другие страны. Там. Почта и Тоджикс, к счастью, сейчас хорошо работает. ин фурӯшгоҳи атиқа воқеъ дар хиёбони Рӯдакӣ аз Ҷаъфар Ҷалолов аст. инҷо ҳама чизро пайдо кардан мумкин аст, аз нишонҳои советӣ то самаворҳои русӣ. маҳсулоти инҷо аз саросари Тоҷикистон меояд. мардум мебиёрад барои мо, аз дигар ноҳияҳо мебиёранд, аз дигар рӯстоҳо мебиёранд. масалан занг мезананд ки ҳамин чизҳоро кор доданд. ҳоли хуб ки аст ки ба воситаи ватсап ва вайбери дигар таҷҳизои телефонӣ тасвиру аксҳои онҳоро равон мекунанд. баъд мо мегӯем ки масалан метавонӣ инро биёрӣ. пандемия ба буҷаи ин дукон ҳам зарба зад ва дар пардохти андози дукон ба Ҷаъфар дӯсташ кӯмак мекунад. супоридани масалан андоз барои ман хеле мушкил аст. масалан барои пардохтани пул барои ин дукон бисёр мушкил аст. мо тамоман савдо надорем. агар хориҷиён набиёянд умуман савдо нест. дар шаҳри Душанбе чанд фурӯшгоҳи армуғон ё тӯҳфаҳои миллӣ амал мекунад, ки аксар харидорони онҳо хориҷиҳо ҳастанд ва бо сабаби коронавирус дар Тоҷикистон, ки парвозҳо аз хориҷа хеле кам шуд, ба тиҷорати ин соҳибкорон таъсири манфӣ расонд.